расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёнаи UFC байни чорум рақами рейтинг Марвин Виттори бо рекорди 18.6 ва ҳаштум рақами рейтинг Роман Долидзе бо рекорди 12.1 рӯзи 18 март дар турнири UFC 286. ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои пешравии канали мо лайк розер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, беҳтарин хабар барои шумо. акнун шумо имконият доред ки чиптаҳои даркории худро бо нархи арзон аз ширкати авиакаса офитсиал дастрас кунед. ин бародаро одамони бабоварӣ буда тӯли чанд сол аст ки дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. шумо аз ин ширкат чиптаҳоро ба тамоми самтҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. барои ҳамаи худи ҳозир ба ватсапи номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат карда чиптаҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон теҷа гап занед. имрӯз маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири имшабаи UFC баргузор гардид. хотиррасон мегирем ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангвари вазни миёна Ҷаред Канонир ва Шон Стрикланд меҷанганд. дар дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад ду топови ҷангвари вазни сабук Арманд Сарукян ва Дамир Исмагулов вомехӯранд. боз муҳорибаи шавқовар дар вазни 61 кг байни Саид Нурмагомедов ва Саид Ёқуб Қаҳрамонов ва муҳориба дар вазни нимёна байни Ринат Фахреддинов ва Брайан Баттл хоҳад шуд. турнир имшаб яъне шаби 17 ба 18 декабр аз соати 0:30 ба вақти Москва ва 2:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 3:00 ба вақти Москва ва 5:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метонед. ссилкаи телеграм дар описани видео. дӯстон, аллакай рӯзи 23 декабр дар Москва дар майдони ЦСКА турнири калони ACA 150 баргузор мегардад, ки дар он яке аз варзишгарони машҳури тоҷик Азам Ғафоров дар қафас бо варзишгар аз Русия Азамат Пушуков вомехӯрад. ва ҳозир оиди бартарии ҷангваро каме ба шумо маълумот дода мегӯем ки кадоме аз онҳо барои ғолиб шудан имконияти зиёдтар дорад. муҳориба дар вазни 57 кг баргузор мегардад ва муҳорибаи сераунда хоҳад шуд. ва оғоз мекунем аз Азамат Пушуков. рекорди касбии Азамат аз 10 ғалаба ва 2 бохт иборат аст ва ӯ ҷангвари ҳаматарафа буда ҳам дар замин ва ҳам дар стойка хуб меҷангад. 6 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 2 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 2 ғалабаи дигар бо қарори доваро. айни замон Азамат хуб баромад карда истодааст. дар соли 2022 ӯ 2 муҳориба гузаронда дар ҳар дуаш ғолиб шудааст. Азам Ғафоров варзишгари тоҷик бо рекорди 13-3. Азам Ғафоров то соли 2019 ҷангвари бебоғ буд ва аввалин маротиба дар муҳорибаи унвонӣ зидди Юнус Евлоев бо қарори доваро шикаст хӯрда буд. баъд аз он бо Мансур Хатуев соли 2020 муҳорибаи сол ташкил карданд, ки дар ин муҳориба Азам ғолиб баромад. аммо баъд карьераи Азам ба поён рафт. Ғафоров аввал дар муҳориба зидди Чарлз Энрике бо қарори доваро шикаст хӯрд ва баъд дар муҳориба зидди Алан Гомеш дар якум раунд бо тариқи нокаут шикаст хӯрд. дар соли 2022 Азам танҳо як муҳориба зидди варзишгари қирғиз Хоҷаакбар Тошхоҷаев гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст овардааст. Азам ҷангвари хуб аст. аз 13 ғалабаи худ Азам 3 тоашро бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 1 тоашро бо тариқи сабмишн ва 9 тои дигарашро бо қарори доваро ба даст овардааст. яъне Ғафоров танҳо 30% ғалабаҳои худро фавран ба даст овардааст. ана рақиби ӯ Азамат боша 80% ғалабаҳои худро фавран ба даст овардааст. барои ҳамин дӯстон прогнози мо дар ин муҳориба чунин аст. агар ки Азам бо рақиб рӯбарӯ истода зарбазанӣ накунад ва бо ақлона муҳориба гузаронад, пас ӯ метавонад ки бо қарори доваро ғалаба ба даст биёрад. чунки Азамат Пушуков бисёри рақибони худро бо як зарба ба нокаут равон кардааст ва Гомеш Азам Ғафоровро низ бо як зарба ба нокаут равон карда буд. ана дар дистансияи калон, яъне тамоми 3 раунд, Азам Ғафоров доимо аз рақибони худ дида бартарӣ дорад ва дар ин муҳориба ӯ бояд маҳз ана ҳамин чизро истифода барад. аммо дӯстон, дар ҳама ҳолат мо Азамро дастгирӣ мекунем ва албатта ки ба ғалабаи ӯ боварӣ дорем ва ба ӯ ғалаба орзумандем. ин суханҳои мо дӯстон аз рӯи статистика аст ва ин прогноз барои ставка кардан нест, танҳо барои маълумот аст. ва фаромӯш намекунем ки ин ММА аст ва як зарба метавонад ки бозиро дигаргун кунад. шумо метавонед ки бо прогнози мо розӣ шавед ва метавонед ки розӣ нашавед. барои ҳамин ҳатман фикр ақидаҳои худро дар комментария нависед ки ба фикри шумо ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом мерасад. мо боша муҳорибаро интизор мешавем. Азамро дастгирӣ ва мухлисӣ мекунем.
турнирро соати чанд ва дар куҷо тамошо карда мешавад, мо пеш аз турнир навор карда ҳамаашро ба шумо мефаҳмонем. барои ҳамин ҳатман дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед, то ин ки аз ҳама хабарҳо якум шуда бохабар шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.